салому алейкум бародарон, хуш омадед ба канали омӯзиши бизнеси ман. Бародарон, мавзӯи имрӯза дар бораи шахсоне ки одами зиндара мурда мебурорен, яъне блогерое ки як чиро нафаҳмида ягон ахбори дуруға фаҳмида ҷошда мегиранд, видео мекунанд ки ҳами занак мурдагиай, ин мардак мурдагиай, вай гум шидай, иша мошин задай, яъне ҳатто миллатша намедонанд чӣ миллатаю, тез видео мекунанд ки масалан ҳами занак мурдае ё ки ҳами мардак мурдае. Хуб бародаро, номотон намегирем, худтон бояд бидонед ки видеои бар дуруғ аяқибот душмонот мекунанд, ақурат шапот мекунанд. Як чиро нафаҳмиди соҳибдаракош зангот мезананд ки бародар чӣ ба одами зиндара мурда мебурорен. Барои ҳамон аввал ахбора як чиро нафаҳмида ай пеш худтон видео накунед, аввал даст канал бифаҳмед ки чӣ гапай, ё ки то соҳибдаракош шумо да занг зада муроҷиат накунад ки чӣ кунед, видео кунед, шумо ай пеш худтон чӣ хел дилтон меша видео мекунед як каса. То соҳибаш занг назана нага ки бародар акима гум шидай, отаима гум шидай, додарима гум шидай, ҳамира видео ки яке меёванша гуфта, агар муроҷиат карданд дига гап. Агар ба фикри мо шумо мувофиқ бошед, дар зери комментария бинависед фикротона. Бо фикрои шумо қадимо мехонем ки фикрои шумо чие, бо иншоалло ки видеош мекунем. Муроҷиат нокарда уна дина як занака суратча ай пеш мусурка ёфтанд, чи намедонам як ҷо ёфтанд, суратча мондан. Дар охир мефаҳмем вай ҳатто тоҷик набудай, узбек будай, хай миллатпарастӣ намекунем. Масалан мусулмон ай фарқш нест, аммо ҳатто намедонад ки чӣ миллатай, гирифтем видео кардем, тоҷики занаки тоҷика киштан, задан, видео кардем, баъдан видеош мебуроя ки узбекай ҳатто тоҷикиро намедона. Гап мезанад ки масалан ман зиндаам, чӣ ба мара мурда буровардем, гуфта хай кам узбеки гап мезанад, ягон ҷоша бояд бифаҳме ки тоҷико мефаҳмам кам. Ман фаҳмидам ки ҳамон мега ки ман масалан зиндаам, чӣ ба мара мурда буровардем шумо. Барои ҳамон бародаро, пеш аз видеоро сар кардан аввал хуб фикр кунед, ахборотча даст канал набинед, баъдам видео кунед. Проблема нест, масалан ягон ҷои вайш нест, душмонтон намекунам. Ана дар мавзӯи бизнес бародаром, дар мавзӯи бизнес меравем. Масалан ин бизнес ихтиёр дар Хитай мефурота, гап мезанем дар бораи бизнес. Шахсе ки мехоҳад ки бизнес кунад дар ҳаёт. Пока ман дар Россияем бародаро, метавонам ки дастгиритон кунам. Каналҳои YouTube, кроссовкиро бо нархҳои оптимуш любой точки Россия равонатон мекунам, боро ба шумо мерасонам, шумо бизнесона пеш мебаред бо нархҳои оптим. Агар ба фикри ман мувофиқ бошед, як лайк бизанед, дар канал обуна шавед, ҳамин авора паҳм кунед бародаро, то ки дига одамо бизнеса ёд бигиранд. Масалан ҳамоно ҳам соҳиби як канон мешаванд, савобаш дар шуморо мераса. Хонободу сарбаланд бошед дӯстони азиз. бародаро аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардестам. Самиван Вардагим, истеҳсоли Индонезия, оригиналай бо сифат як пачкаша ай 4 то 5 килограмм вес мета, як курсуш боша 3 пачка мешава, ай 12 то 15 килограмм вес мета, гарантияш қади. Ира ҳам зан истифода мебара, ҳам мард фарқ надорад. Кадоме дар кор боша занзане, иншоалло ки ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунад дастсафкаш. Ҳамчунин ба метро дастсафкаш бепул мебошад.